нақш ва мақоми воситаҳои ахбори омма дар ҳаёти ҷомеаи муосир басо назаррас буда, он ба ташаккули афкори ҷомеа таъсири муассир мерасонад. Дар Тоҷикистони соҳибистиқлол аҳли кормандони воситаҳои ахбори омма, рӯзномаву маҷаллаҳо ва телевизиону радио дар иҷрои рисолати касбии худ побарҷо буда ҷомеаро бо ғизои маънавӣ, хабару навидҳои тоза таъмин месозанд ва ҳамзамон ҳамчун яке аз воситаҳои асосии таъсиррасонӣ ба афкори ҷомеа метавонанд ба ҳалли мушкилоти мавҷуда фаъолона мусоидат намоянд. Агар ба сафҳаи таърихи дирӯзу имрӯзи журналистикаи тоҷик назар афканем, он беш аз 110 сол аст ки арзи ҳастӣ дорад. Нашри аввалин рӯзнома бо забони тоҷикӣ бо номи Бухорои Шариф поягузори матбуоти тоҷик ба шумор меравад. Бино ба сарчашмаҳои таърихӣ, аввалин рӯзномаи сифр тоҷикӣ Бухорои Шариф 11 марти соли 1912 дар матбаи хусусии тоҷири яҳудитабор Левин воқеъ дар шаҳри Когон бо ташаббуси равшанфикрони машҳури тоҷик, тоҷири бухороӣ Мирзо Муҳиддини Мансур ва шоир, сайёҳ, ҳаким, публитсисти бухороӣ Мирзо Сироҷи Ҳаким чоп шудааст. муҳаррири рӯзнома ба ӯҳдаи яке аз донишманди забону адабиёти форси тоҷик, адиб ва рӯзноманигори маъруф Мирзо Ҷалол Юсуфзода гузошта шуда буд. рӯзномаи Бухорои Шариф аввалин бор хонандагони тоҷик ва тоҷикзабонони бухороиро бо асарҳои нависандаи бузурги рус Толстой, адиби фаронса Анри Рено ва Максим Горки ва бо дигар асарҳои нависандагони дунё шинос намудааст. Бухорои Шариф санаи 11 марти соли 1912 бо ташаббуси ҷавонбухороиён ё худ бо ташаббуси Мирзо Муҳиддин Мансуров ва Мирзо Сироҷи Ҳаким арзи ҳастӣ намуд. сардабири рӯзнома Мирзо Ҷалол Юсуфзода бошад, аз Озарбайҷон даъват карда шуд ва маъз нашраи нахустини тоҷикӣ зери роҳбарии ӯ дар як муддати муайян барои рушди маънавӣ, барои рушду афкори ҷаҳонбинии мардуми Бухоро воқеан як хидмати босазое анҷом дод. агар дар мавриди нақши рӯзномаи Бухорои Шариф дар ҷомеаи он рӯз суҳбат бикунем, ҳаминро метавон гуфт ки масалан дар мавриди иттилоотонидани ҷомеа, дар мавриди огоҳондани мардум бо иттилооти навин воқеан як саҳми муассир дошт. масалан дар 12 апрели 1912 шумо медонед ки масалан як фоҷиаи Титаник ба амал омад ва маъз анамин фоҷиаро рӯзномаи Бухорои Шариф дар чанд шумораи худ инъикос намуд ки масалан ба хотири огоҳондани мардуми Бухоро ва умуман кишвари Осиёи марказӣ як аҳамияти бисёр муҳимам дошт. ҳамзамон дар саҳифаҳои рӯзнома хусусан масъалаи ислоҳи ҷомеа, тарғиби илму дониш ба хусус нақши бориз дорад. воқеан агар дар мавриди нақши рӯзномаи Бухорои Шариф дар рушду ташаккул ва шаклгирии журналистикаи тоҷик ҳарф занем, як чизро метавон гуфт ки маъз дар рӯзномаи Бухорои Шариф нахустин хабарҳо, нахустин мақола, нахустин гузориш ё мухбирномаҳо дарҷ гардиданд ки маъз баъдан ба рои он асос гузоштанд ки ин гуна жанрҳои публисистӣ дар нашраҳои дигари тоҷикӣ низ зуҳур намоянд ва ба ҳамин тариқ ёки журналистикаи тоҷик шакли имрӯзаи худа гирифт. нашри нахустин рӯзномаи тоҷикӣ барои рушди минбаъдии матбуоти тоҷик дар он шароити душвори таърихии заминии устувор ва боэътимод гузошт. тамоми беш аз 110 соли мавҷудияташ матбуоти тоҷик тавонист марҳилаҳои гуногун, мушкилоту муаммои давру замонро бо муваффақият сипарӣ намудаву ба як рукни муҳими тарғиботиву таъсиррасон ба афкори ҷомеа мубаддал гардад. аз паҳлӯи дигар, нашри аввалин рӯзномаи сифр тоҷикӣ ба таъсиси дигар рӯзномаву маҷалла дар тамоми манотиқи кишвар заминаи боэътимод гузошт. дар ин раванд аввалин рӯзномаи давлатии ҷумҳурии мухтори Тоҷикистон соли 1925 бо номи Иди Тоҷик таъсис ёфта буд, ки имрӯз бо номи Ҷумҳурият нашр мешавад. устод Абулқосим Лоҳутӣ аз аввалин муҳаррирони рӯзномаи Иди Тоҷик буд ва дар баробари эҷодиёти ниҳоят ғановатмандаш дар рушди матбуоти тоҷик низ заҳматҳои шоёнро анҷом додааст. дар давраҳои минбаъда низ аксари адибони маъруфи мо ва умуман аҳли қалам ё фаъолияти худро аз воситаҳои ахбори омма оғоз карданд ё ба онҳо ҳамкории доимӣ дошта бо ҳамин роҳ дар рушди матбуоти миллӣ саҳми намоён гузоштаанд. матбуоти тоҷик дар ин давраҳои таърихӣ аз ҷумла дар замони шӯравӣ ва пас аз он ба таври назаррас рушд кардааст. воситаҳои ахбори омма махсусан дар самти инъикоси масъалаҳои вобаста ба бунёди иншооту сохтмонҳои азим, ташкили ҳаёти нав ва масоили адабиву фарҳангӣ нақши созанда ва пешоҳанг доштанд.
дар замони соҳиби истиқлолӣ мамлакат маҳз бо дастгирӣ, таваҷҷӯҳ ва пуштибониҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон матбуоти тоҷик хело рушд намуда, мавқеи сазовори худро дар ҷомеа пайдо кардааст. имрӯз матбуоти тоҷик инъикосгарӣ набзи ҷомеа буда, дастовардҳои Тоҷикистони соҳиби истиқлолро дар арсаи ҷаҳонӣ ба таври назаррас ва шоиста муаррифӣ месозад. даври истиқлолият ин ҳамон марҳилае аст ки воситаҳои ахбори оммаи Тоҷикистон аз ҷумла дар вилояти Суғд хеле рушд карданд. дар ҳамин давра нашрҳои зиёди мустақил дар баробари нашрҳои давлатӣ ва соҳабӣ пайдо шуданд ва дар майдони расонаӣ фаъолият бурданд. дар ҳамин давра теъдоди зиёди телевизионҳои мустақил дар Тоҷикистон пайдо шуданд ва имрӯз аксарияти онҳо бахусус дар вилояти Суғд фаъолият доранд ва фаъолияти онҳо хеле муваффақона аст. дар ҳамин давра радиостансияҳои зиёди ғайридавлатӣ пайдо шуданд, мустақил пайдо шуданд ки кор карда истоданд ва ҳама инҳо имрӯз дар фазои иттилоотӣ ҷойгоҳи муайяни худро доранд ва барои мардум, барои давлат, барои ватан хизмати аълонаи худро расонда истоданд. ва имрӯз масалан нақши шабакаҳои иҷтимоӣ хеле пурзор шуда истодааст, пурқувват шуда истодааст, ҷойгоҳаш бисёр қавӣ шуда истодааст ва аксарият аз ин ҷо масалан дар ҳамин шабакаҳои иҷтимоӣ саҳифаҳои худро боз карда истоданд ва бо кори иттилоърасонӣ оне ки масалан расонаҳои оммавӣ машғул ҳастанд фаъолият бурда истоданд. ман фикр мекунам ки мо ин музаффариятҳои даврони истиқлолиятро бояд пос дорем ва барои рушду такомули минбаъдии воситаҳои ахбори омма аз ҷумла масалан матбуот, аз ҷумла телевизион ва радио саҳми арзандаи худро гузорем. таърихи пайдоиш ва рушду такомули матбуот дар вилояти Суғд таърихи наздик як асра дошта, аввалин рӯзнома дар вилояти Суғд бо номи Роҳи Колхозчӣ 25 марти соли 1930 дарҷ гардидааст, ки дар марҳилаҳои гуногун чандин маротиба номи худро иваз намуда, имрӯз бо номи Ҳақиқати Суғд чоп мешавад. санаи 25 марти соли равон рӯзномаи бо нуфузи мақомоти иҷрои ҳокимияти давлати вилоят, рӯзномаи мо Ҳақиқати Суғд ба синни табарруки 95 солагӣ мерасад. беш аз 9-10 сола мешавад ки ин рӯзнома ҳамчун минбари бо нуфузу бо эътимоди паҳн кардани тарғиб намудани арзишҳои миллӣ, дастовардҳои мардуми мамлакат ва вилоят ва саҳми худро гузошта меояд. ҷустуҷӯю талошҳои эҷодӣ, ҳақиқатнигорӣ, садоқат ба касби худ ҳамеша анъанаҳои деринии ҳамкасбони мо собиқадорони соҳаи матбуот буд ва то имрӯз дар ин ҳайати ҷомеаи эҷодии мо давом ёфта меояд. рӯзномаи Ҳақиқати Суғд пештар бо номҳои гуногун аз соли 1930 интишор гардида, дар давоми мавҷудияти худ бо чандин номҳо интишор мегардид ва яке аз рӯзномаҳои нахустини музофотӣ буд ки дар вилояти мо таъсис ёфта буд. агар пештар як-ду рӯзнома, ду нашрии вилоятӣ бошад, имрӯз бошад пас аз даврони соҳиб истиқлолӣ даҳҳо ҳатто садҳо газетаҳои бо нуфузу шаҳрию ноҳиявию маҳаллӣ таъсис дода шудаанд ки ҳар яки онҳо дар фазои иттилоотии кишваримон саҳми назарраси худро мегузоранд. бо дастгирии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ҷиҳати беҳтар намудани дастрасӣ ба иттилоот, инъикоси саривақтии рӯйдоду воқеаҳои давр ва беҳтар намудани фазои иттилоотии вилоят, се рӯзномаи вилоятӣ Ҳақиқати Суғд, Сагдийская правда ва Суғд ҳақиқатӣ ва инчунин маҷаллаи Паёми Суғд ва Камоли Хуҷандӣ дарҷ мегардад. умуман солҳои охир ҷиҳати пешрафти соҳаи матбуот ва иттилоотонӣ дар вилоят тадбирҳои амиқ роҳандозӣ мегардад. дар саҳифаҳои рӯзномаву маҷаллаҳои вилоятӣ тараннуми ватан ва саодати ватандорӣ, таҳкими сулҳу суботи кишвар, ваҳдату ягонагӣ, рушди иқтисодиёт ва иҷтимоиёт бозтобӣ доранд. мутахассисони варзида, рӯзноманигорони ҳирфаӣ дар интишори нашрия дар миқёси вилоят заҳматҳои зиёд ба харҷ медиҳанд. матбуоти тоҷик ин инъикосгари ҳаёти замона мебошад ва оинаи ҳаёти тоҷикистони азизи мо мебошад ва махсус таъкид кардани ҳастам ки дар миқёси ҷумҳурии мо махсус бо дастгирию таваҷҷӯҳи
ҷаноби олӣ президенти ҷумҳурии азизи мо муҳтарам эмомалӣ раҳмон матбуоти тоҷик рушд ёфта истодааст. Агар ки то даврони истиқлолият дар қаламрави худи вилояти мон ҳамагӣ ду рӯзнома ба чоп мерасид, ин ҳам бошад ҳақиқати Ленинобод ва Ленинобадская правда. Имрӯз бошад қариб ки дар ҳама шаҳру ноҳияҳо рӯзномаҳо ҳаст. Мақомоти иҷроии ҳукумати вилояти Суғд доимо аҳамият метиҳад ба матбуоти тоҷик, матбуоте ки дар миқёси вилоят ба чоп мерасад. Доимо мо дастгирёшона ҳис мекунем. бо мақсади рушду такомули матбуоти тоҷик ва умуман соҳаи журналистика дар вилояти Суғд тадбирҳои мушаххас андешида мешавад. бунёд ва ба истифодадиҳии бинои бо ҳашамати кохи матбуот аз тарафи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд тасдиқи гуфтаҳои болоист. дар ин бино барои кору фаъолияти тамоми рӯзноманигорон шароити мусоид фароҳам оварда шудааст. баробари рӯзномаҳои давлатӣ дар бинои кохи матбуот нашрияҳои хусусӣ, оҷонсӣ ва намояндагони воситаҳои ахбори оммаи хориҷи кишвар кору фаъолият доранд. имрӯзҳо ҷавонон ба ҳайси рӯзноманигор кору фаъолият дошта саҳми худро дар пуррасозии фазои иттилоотии кишвар мегузоранд. рӯзи матбуоти тоҷик ки ҳамасола 11 март ҷашн гирифта мешавад рамзи эҳтиром ба нақши муҳим ва таърихии матбуоти миллӣ дар рушди пешрафти ҷомеа аст. матбуот ҳамчун оинаи воқеият, воситаи муҳими иттилоърасонӣ ва минбари озодандешӣ дар таҳкими худшиносӣ, ҳифзи арзишҳои миллӣ ва пешрафти афкори ҷомеа саҳми арзанда мегузорад. ин рӯзро метавон ҳамчун арҷгузорӣ ба заҳматҳои рӯзноманигорон ва аҳли қалам донист, ки бо қалами худ барои рушду ободии кишвар талош мекунанд. ман ҳамчун як ҷавони даврони соҳиби истиқлолӣ тӯли 15 сол аст ки дар ин рӯзномаи бо нуфузи ҳақиқати Суғд кору фаъолият мебарем. имсол ин рӯзнома 95-солагии худро таҷлил мекунад. мо хурсанд аз он ҳастем ки имрӯз таҳти сиёсати пешгирифтаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон кору фаъолият бурда истодаем ва имрӯз шароиту имкониятҳо барои рушду пешрафти соҳаи журналистика ба назар мерасад. имрӯз барои мо ҷавонон тамоми шароитҳои муосир муҳайё карда шудааст. истиқлолияти давлатӣ дар тамоми қаламрави ҷумҳурии Тоҷикистон дар тамоми соҳаҳо барои ҳам фаъолият намудан, ҳам барои таҳсил намудан барои ҷавонон хеле шароитҳои мусоид фароҳам овардааст ва махсусан барои кадрҳои ҷавон, барои ҷавонон дар партави сиёсати хиратмандонаю дурандешонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар тамоми соҳаҳо барои ҷавонон ҳам дар соҳаҳои масалан мухталифи ҷомеа ҳам барои фаъолият намудан, ҳам барои таҳсил намудан шароитҳои мусоид фароҳам оварда шудааст ки имрӯз ман як рӯзноманигори ҷавон дар идораи рӯзномаи Суғд ҳақиқатӣ фаъолияти худро давом дода истодаам ки барои мо ҷавонон хеле шароитҳо фароҳам оварда шудааст. дар вилояти Суғд беш аз 100 рӯзномаи маҷалла, зиёда аз 30 адад телевизиону радио мавҷуд буда, дар тамоми шаҳру ноҳия ташкилоту муассисаҳо, сомонаҳои расмӣ ва саҳифаҳо дар шабакаҳои иҷтимоӣ фаъолияти бонизом дорад. дар баробари рушди матбуот, шабакаҳои телевизиону радио низ дар ин давра ба майдон ворид гардида, фазои иттилоотии кишварро пурра сохтанд. баробари расонаҳои чопӣ, имрӯзҳо журналистикаи электронӣ, радиову телевизион ва шабакаҳои иҷтимоӣ хело рушд кардааст. хушбахтона рӯзноманигорони тоҷик ҳамкадам бо замони кунунӣ пешрафта саҳми худро дар рушди соҳа мегузоранд. фаъолнокии аҳли қаламу эҷоди расонаҳои кишвар дар сомонаву шабакаҳои интернетӣ ба хубӣ мушоҳида мегардад. ин як навъ иттилоърасонӣ ба шумор рафта, ҳамзамон муаррифгари дастовардҳои тоҷикистони навин дар арсаи ҷаҳонӣ мебошад. бо вуҷуди ин ки масалан имрӯз технологияҳои нав шабакаҳои иҷтимоӣ пайдо шудааст, вале матбуот яъне маҳсулоти чопӣ то ҳол худро ҳифз кардааст ва мардум то ба ҳол ба сухани чопӣ ба матбуот рӯ меоранд ва ғизои маънавии худро аз нашрияҳои чопӣ мегиранд. ва матбуот ва он рӯзномае ё ҳафтаномае ки имрӯз дар бо вуҷуди рушди шабакаҳои иҷтимоию интернет
агар мавқеи худро дар шабакаҳои иҷтимоӣ дар интернет пурқувват кунанд, хонандаи худро ҳеҷ вақт аз даст нахоҳанд дод ва ҳамқадами замон хоҳанд буд. тақозои худи рушди технологияҳо маҷбур мекунад ки журналистикаам ҳамқадами замон бошаду баробари технологияҳое ки масалан пешрафта истоданд ҳамқадам бошад бо мо. яъне худ бевосита хоҳ нохоҳ журналистикаам рақамӣ мешавад ва бо он ҳамқадами замон мешавад. ин талаботи асри 21 аст. давраи комилан нав ва аз лиҳози сохтор ва услуби кор ба таври ҷиддӣ фарқкунандаи фаъолияти воситаҳои ахбори оммаи мо маҳз дар замони истиқлоли давлатии Тоҷикистон оғоз гардид ва матбуот вобаста ба воқеияти замон такомулу ташаккул ёфт. имрӯз дар фаъолияти матбуоти мустақили Тоҷикистон, яъне дар фаъолияти онҳое ки худашон рӯзномаву маҷалла, агентии иттилоотӣ, шабакаҳои телевизион ё радио таъсис дода, кори онро мустақилона пеш мебаранд, унсурҳои муосир дида мешавад. шукр мекунем ки дар даврони соҳибистиқлолӣ бо баробарӣ дар амал татбиқ гаштани қонун дар бораи матбуот, рушди нумӯи газетаҳо ва журналҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистон беш гашт. дар ин миён дар вилояти Суғд хело газетаву маҷаллаҳои хусусӣ арзи ҳастӣ карда олами маҷозиро пур кардааст ва дар ин қатор рӯзномаи Саломат бошед ки давоми 20 сола аст ки фаъолият мебараду имрӯз азизи хонандагон гаштааст. рӯзномаи мо набзи соҳаи тандурустии вилоятро инъикос мекунад ва бештар дар бораи тарзи ҳаёти солим, пешгирии бемориҳо ба мардум маълумоти муфассалро пешниҳод мекунад ва рӯзноманигорон дар тамоми шабакаҳои иҷтимоӣ фаъолияти худро назаррас нишон медиҳанд ки матолиби нашр кардаи эшонро дар саросари дунё гӯем ҳам хато намекунем мехонанду бо навгониҳои Тоҷикистон огоҳӣ пайдо мекунанд. ҳадафи асосии матбуоти ҳукуматӣ ва мустақил ҳамчун ду шохаи бо ҳам пайвастии матбуоти Тоҷикистон иҷрои рисолати касбӣ, яъне хизмати содиқона ва софдилона ба манфиати халқу ватан мебошад. шукри истиқлолият ки дар Тоҷикистони мо ба туфайли ин неъмати бебаҳо, яъне истиқлол, матбуот бо таробиши нав, бо рангу бори нав зуҳур кард ва баробари расонаҳои давлатӣ дар Тоҷикистони азизи мо аз ҷумла дар вилояти Суғд рӯзномаҳои хусусӣ пайдо шуданд, радио телевизионҳои хусусӣ пайдо шуданд ки фазои иттилоотии ҷумҳурии моро дигаргун сохтанд ва хушбахтона қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи матбуот ва дигар расонаҳо имкон дод ки барои рушди инкишофи ҳамаи навъҳои матбуот аз ҷумла чӣ матбуоти чопӣ, чӣ садову симо як фазои баробарӣ ба вуҷуд ояд. бубинед дар ҳамин мисоли вилояти худамон дар ҳамаи нишастҳои матбуотие ки масалан аз ҷониби мақомоти иҷроии ҳокими давлати вилояти Суғд доир мегарданд, рӯзноманигорон сарфи назар аз он ки дар кадом расона кор мекунанд баробар иштирок мекунанд ва шукргузор бояд буд ки ба туфайли истиқлолият мо тавонистем дар ҷаҳон ҳамчун як кишваре ки дорои матбуоти озод аст муаррифӣ шавем. ва ман фикр мекунам ки минбаъд низ расонаҳои Тоҷикистон сарфи назар аз мансубияташон ба ин ё он шохаҳои хоҳ ҳукумат, хоҳ ҳизбӣ, хоҳ мустақил баробар ривоҷ хоҳанд ёфт. бо шарофати истиқлоли давлатӣ соҳаи матбуот хеле рушду нумӯ кард. якчанд нашрияҳои нав, рӯзнома ва маҷаллаҳои нав арзи ҳастӣ карданд. инчунин рӯзномаи лелинобод ҳақиқатӣ, имрӯза суд ҳақиқатӣ низ маҳсули даврони истиқлолият ба шумор меравад. имрӯз рӯзномаи суд ҳақиқатӣ барои тарғиби дастовардҳои беназири даврони истиқлолият
рафти иҷрои дастуру ҳидоятҳои пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва супоришҳои раиси вилояти суғд муҳтарам раҷаббой аҳмадзода фаъолияти худро ба роҳ мондааст. солҳои соҳибистиқлолии кишварамон шумораи расонаҳои хабарии мустақил хело афзуда аст ва аз лиҳози миқдор ҳоло онҳо нисбат ба расонаҳои хабарии ҳукуматӣ ба маротиб зиёданд. Масалан, дар Тоҷикистон соли 1991 ҳамагӣ 139 адад рӯзнома ва маҷалла вуҷуд дошт, ки аз ин шумора фақат 4 рӯзномаи хусусӣ буд. ғайр аз ин ҳамагӣ як агентии иттилоотии давлатӣ фаъолият мекард. имрӯз дар кишвари соҳибистиқлоли мо беш аз 600 рӯзнома арзи ҳастӣ дорад, ки дар ин радиф садҳо рӯзному маҷаллаи хусусӣ ба таб мерасад. ҳар яке аз ин расонаҳо ба таври худ фазои иттилоотии мамлакатро пурра карда, дар инъикоси равандҳои сиёсиву иқтисодӣ ва иҷтимоии ҷомеа ҳиссаи хешро мегузоранд. яке аз падидаҳои даврони соҳибистиқлолии мамлакат дар самти рушди матбуоти тоҷик ва касбияти рӯзноманигорон дар вилояти суғд ин таъсиси кафедраи журналистика ва назарияи тарҷума дар муассисаи давлатии донишгоҳи давлатии хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров мебошад. ин боргоҳи илму дониш давоми мавҷудияти худ тавонист садҳо нафар рӯзноманигорони соҳибтахассусро ба камол расонида, фазои кадрии соҳаи журналистикии вилояту кишварро то андозае пурра созад. Кафедраи журналистика ва назарияи тарҷума соли 1997 бо ташаббуси доктори илмҳои филологӣ Матлуба Хоҷаева таъсис ёфтааст. бори нахуст соли хониши 1997-1998 ба кафедраи журналистика 50 донишҷӯ дохил гардида ба таҳсил фаро гирифта шуданд. нахустин дастпарварони ин боргоҳи илму дониш соли 2002 донишгоҳро хатм намуда, минбаъд ҳамчун рӯзноманигори касбӣ фаъолияти худро дар расонаҳои хабарӣ идома доданд. яке аз самараҳои даврони истиқлол ин аст ки ҳанӯз соли 1997 кафедраи журналистика ва назарияи тарҷума таъсис ёфт. зиёда аз 25 сол аст ки кафедраи журналистика ва назарияи тарҷума барои тайёр кардани мутахассисони соҳаи воситаҳои ахбори омма, чӣ телевизион, матбуот ва радио ва имрӯз хаткардаҳои кафедраи журналистика ва назарияи тарҷума фазои холии иттилоотии вилояти суғд ва ҷумҳуриро пур карда истоданд ва боиси зикр аст ки имрӯз шогирдони кафедраи журналистика ва назарияи тарҷума ҳам дар воситаҳои ахбори оммаи вилоят ва берун аз он кору фаъолият бурда истоданд. дар тӯли ин 25 соли таъсисёбии кафедраи журналистика ва назарияи тарҷума дар назди кафедра студияи таълимии фурӯғ ва ҳамчунин радио студияи фурӯғ таъсис дода шуд ки имрӯз дарсҳои амалӣ ва назарии донишҷӯён дар назди анамин студия таъсис баргузор карда мешавад. натиҷаи дарсҳои амалӣ тариқи телевизионҳои маҳаллӣ ҳар шом тариқи барномаи иттилоотӣ намоиш дода мешавад. ва ҳамчунин бояд зикр кунам ки дар кафедраи журналистика ва назарияи тарҷума барои аз рӯи ихтисоси рӯзноманигорӣ шӯъбаи магистратура низ таъсис дода шуд ки имрӯз низ магистрантон таҳсили худро идома дода истоданд. дар кафедраи журналистика ва назарияи тарҷума аз рӯи се ихтисос яъне ки мутахассис омода карда истоданд ки ин ҳам бошад ихтисоси рӯзноманигорӣ, ихтисоси журналистикаи телевизион ва ихтисоси забон ва адабиёти тоҷик рӯзноманигор ки баъд аз хатми донишгоҳ онҳо метавонанд ҳам муаллими забон ва адабиёти тоҷик бошанд ва ҳамчун рӯзноманигор кору фаъолият дошта бошанд. дар рӯзҳои аввали таъсисёбии кафедраи журналистика ба муҳайёсозии шароити арзандаи таҳсил ва ба камол расонидани воқеан журналистони касбӣ таваҷҷӯҳи зарурӣ равона гардида, маҳз дар натиҷаи дастгириҳои давлату ҳукумат марҳила ба марҳила кафедра бо дастгоҳу таҷҳизоти зарурӣ ва аёниятҳои хонишу сабақомӯзӣ таъмин гардид. баробари ин журналистони касбӣ ба ҳайси омӯзгор ҷалб гардиданд ки ин ба раванди таълим такони ҷиддӣ бахшид. ҳамзамон ҳамкории мутақобила ва пайдарҳамии кафедра бо расонаҳои хабарӣ, телевизиону радиои вилоятӣ ва маҳаллӣ имкон фароҳам овард ки донишҷӯён давраи таҷрибаомӯзиро дар матбуоти давр ва телевизиону радио гузаронанд. соли 2005 радиостудияи садои донишҷӯ ба фаъолият оғоз намуд ки пеш аз ҳама ҷиҳати техникии дарсҳои ихтисосиро таъмин намуд. дар натиҷаи иқдомоти роҳбарияти олии кишвар, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон соли 2014 кафедраи мазкур дорои студияи худ
موجود گردید که برای تطبیق دانش و ملکه محصلین زمینه واقعی گذاشت. استودیوی تعلیمی تلویزیونی فروغ میدان مهارت و استعداد برای دانشجویان میباشد. در این استودیوی تعلیمی برای دانشجویان تمام امکانات فراهم گردیده، آن دارای تمام دستگاه و تجهیزات برای آماده سازی گزارش و برنامه‌های کسبی میباشد. دانشجویان شروع از کورس اول مطابق به ذوق و مهارت خود به مشغولیت‌های عملی جلب گردیده برای متخصصی صاحب کسب گردیدن تلاش می‌ورزند. استودیوی تعلیمی تلویزیونی فروغ نزد کافدره ژورنالیستیک و نظری ترجمه دانشگاه دولتی خوجند طول 10 سال می شود که فعالیت میبرد. استودیو همچون یک بارگاه تجربه و عمل برای دانشجویان از کورس 1 تا کورس 4 و حتی برای مگسترانتان هم همچون یک بازه تجربوی و آموزشی خدمت میکند. در اینجا درس‌های وابسته به ژورنالیستیک تلویزیون، وابسته به تنظیم نوار و ثبت، وابسته به آماده سازی برنامه‌ها، وابسته به آن نازکی‌هایی که امروز در تلویزیون‌ها ما مشاهده میکنیم، در اینجا دانشجویان از خود میکنند و برای دانشجویان استادانی با تجربه تعلیم میدهند. استودیو مذکور با برابر تعلیم دادن فن‌های ژورنالیستیک و آموختن نازکی‌های تلویزیون همه روزه برنامه‌های عملی دارد. یعنی دانشجویان هر روز هر گروه مثلا 2 نفر 3 نفر یک تا گزارش آماده میکنند و این گزارش‌ها طریق تلویزیون‌های محلی پخش میشود همه روزه از روند فعالیت دانشگاه. بغیر از این ما 7 برنامه داریم که تمام سمت‌های دانشگاه وابسته به از تاریخ تا امروز وابسته به دانشجویان فعالی که در المپیادا اشتراک میکنند، در آزمون‌های جمهوری اشتراک میکنند با نام افتخار پخش کرده می شود. بغیر از این ما در دایره همین درس ها برنامه‌های پیک معرفت داریم، چراغ معرفت داریم، افتخار داریم، انتخاب داریم که وابسته به اختصاص‌های دانشگاه دولتی خوجند است. و مثل این ما در دایره درس ها دانشجویان را آماده کردیم که امروز دانشجویان کورس سیوم مستقلانه برنامه جلو میبرند، یعنی با چهره های موفق، یعنی جوانان موفقی که در عنوان دانشجوی الکی موفق شدند با آنها صحبت میکنند و روند کار و فعالیت آنها مثلا به یک رشته صحبت میکشند. من فکر میکنم این بارگاه و این درگاه یک مخزن، یک مرکزی تجربه و عمل برای دانشجویان است که برای اسود کردن نازکی‌های تلویزیون، برای اسود کردن آن خصوصیات، آن قانونیت، آن قاعده هایی که باید هر اختصاصمند در دوام فعالیت و در دوام دانشجویی اسود کند، در همین استودیوی تعلیمی تلویزیونی فروغ اسود بکنند. و من فکر میکنم که وقتی که بعد از ختم به کار میروند مشکلی مثلا نافهمی یا مشکلی که گویا آنها بیخبر بودند باید نشود. استادان کافدره در تامین مواد تعلیمی متدی نیز نقش داشته پیوسته در این سمت کوشش به خرج می‌دهند. در طول فعالیت کافدره چند دستور تعلیمی متدی نشر شدند. پیشرفت علم و تکنیک در زمان رشد با نظام تکنولوژی معاصر اهل کارمندان دانشگاه را نیز بی‌طرف نگذاشت. با نظر داشت رشد تکنولوژی اطلاعاتی و روندهای جهانی شوی در ژورنالیستیک نیز سمت‌های نو به وجود آمده در برابر روزنامه‌نگاری عنعنوی، مطبوعات، رادیو و تلویزیون، ژورنالیستیک آنلاینی و یا اینترنتی نیز رشد کرد. با مقصد جوابگو آماده نمودن متخصصان ساحه وابسته به طلبات زمان، اختصاص‌های نو، روزنامه‌نگاری، تلویزیون، وب ژورنالیستیک، اطلاعات و رابطه ارزی هستی کرد. همزمان در زمینه کافدره ژورنالیستیک و نظری ترجمه سال 2021 کافدره اطلاعات و تکنولوژی‌های رابطه‌ای تأسیس داده شد. سال روان اولین دستپروانان این کافدره دانشگاه را ختم نموده در آینده همچون متخصص بهر پیشرفت وطن خدمت خواهند کرد. با نظر داشت رشد تکنولوژی اطلاعاتی و روند جهانی شوی در ژورنالیستیک نیز سمت‌های نو به وجود آمدند و در برابر ژورنالیستیک عنعنوی، ژورنالیستیک آنلاینی، ژورنالیستیک اینترنتی یا اینکه وب ژورنالیستیک فعالیت خود را به راه ماند و در برابر این در مقامات‌های دولتی و همچنین تشکیلات و کارخانه‌ها خدمات مطبوعاتی تأسیس یافتند. با نظر داشت آماده نمودن کادرهای جوابگو بین همین طلبات معاصر هنوز در دوره مدیری کافدره بودن استاد доценти кафедры журналистика ва назарии тарҷума Комилов Каримбой Исломович як кафедраи нав
کافدری اطلاعات و تکنولوژی رابطه‌ای در زمینه کافدری ژورنالیستیک و نظری ترجمه سال 2021 تأسیس داده شد و عینی حال سال چهارم است که کافدره فعالیت میکند و در کافدره برای آماده نمودن دو اختصاص اساساً وب ژورنالیستیک و رابطه با جامعه سهمگذاری شده ایستاده است. سالی روان اولین دانشجویانی ما کافدره را ختم میکنم. امید برام میکنیم که جایهای خالیگی که در سمت ژورنالیستیک است و خدمات مطبوعاتی هم وب ژورنالیستیک پر میگردانند. در روند تعلیم ما از فنهای زمانوی، مدیای نو یعنی آنلاین ژورنالیستیک، آنتولوژی ژورنالیستیک، ژورنالیستیک اینترنتی، رابطه با جامعه، خدمات مطبوعاتی و همچنین تکنولوژی اطلاعاتی را تدریس میدیم. با گذشت نزدیک 3 دهساله شعبه ژورنالیستیکا موقع سزاوار خود را پیدا ساخته توانست در آماده‌سازی متخصصان ورزیده و پررسازی فضای اطلاعاتی کشور سهم بارز گذارد. الحال در شعبه ژورنالیستیکا تحصیلات با سیستم کردیتی براهمانده شده. پس از 4 سال خوانش خواهشمندان می توانند در ماجستراتور تحصیلشان را ادامه دهند.